Салом алейкум ҷонон. Ассалом. Чӣ хел аст? Худо ба шукр. Настроеният маълума ки тенҷи бадай ва айхудат уверени. Ҳатман. Тайёрот чӣ хел аст? Рости гап текстом ҳамаш ай вақташ навистагия ва лекин азиёт кардагӣ нестам. Барои чӣ? Одаме нест ки барои вай азоб тим хидма. То есть навик недостойный, чтобы ты текстот азоб? Навик? Навик аз ҳама достойнитарин одам дар ин дунё. Я знаю, что мақсад вы этого ожидаете, но нет, конечно, недостойный. Баъд айхудат уверен ҳасти ки ту текстот азиёт накардан яки навика мезанӣ? Мақсад агар даставка дар байни ма и бода боридану боди додан хонаи сехонага мешид дар маркази шаҳри дилорои Душанбе, то ма азиёт мекардам ва ғам мегирифтам агар ма бой медодам. А так как ягон чинеста дар байни ма просто мебиём андем боям бутам тесар айсарам ҳами ғам вай шава соқит шава. Фаҳмо, як саволи дигарам. Нама қипта? Чӣ барои чӣ ва боя овозия чӣ бата батл биромадӣ? Духтар қати бача батл. Хостам ки ягона ма шавум духтаре ки рӯбару қати бача батл кард дар Тоҷикистон якумаш, дуюмаш хайб хостум, сеюмаш зорам кард, чорумаш хостум. Зора кард ки қати ма батл биром? Ҷонон гуфт соати 3 шаб таги домон омад гуфт ҷонон илтимос гуфт нома ба шам монд пулкати нома монд саҳарияташ бо хеле пачкои 100 сомона хеле пачкои 10 тага нома ҷамъ кард монд гуфт ҷонон илтимос катима батл ки ба ма шамоша неву пулша дидам гуфтам майли. Фаҳмо боварӣ дорем ки як батли бенуҳоят хуб пешниҳод мекунем ба аҳли мухлисони реп ва фикр мекунам ин батли шуморам агар насхонен моҳу сол ба сол тамошо кардан мегирам. Ба ҳар ду бурдборӣ саломат боши ҷонон. Боварӣ дорем ки мебарӣ. Хайр то буздид. Салом алейкум акай Наврӯз. Ва алейкум салом. Чӣ саломатиё хуб? Шукронаи Аллоҳ беҳтарин. Настроениятам тенҷи бадай? Тенҷи бачидам ирӯз. Дина полни Безеб дина? Дина слишком настроения безеб вайрон кардан. Зарарам расонд, неки хай ба ҳар ҳол чӣ хеле гуфтам ай забони акай ба 84, акай Набод, акай Далер, акай Исмаил мора намешавам ҳам карда мо кормо намекунем. То есть зарари чӣ хеле расонда меяд? Пушту ҳамун гап чап шид, зангҳои телефонӣ шида, ҳам хеле проблемаҳо шида, ҳамун мақсад ҳами кор нашава, не ки мо баъдан бо фикр кардем идеяи нақстару хубтар ша. Главне ки кормон шид. Фаҳмо тайёриёт чӣ хел аст? Тайёриёт? Навак как мо ҷонона парсидем, текстоша азиёт кардагӣ набуда. Тайёриёт худ чӣ хел аст? Тайёрии ман иштияк шукр беҳтарин аст. Текстот азиёт аст? Текстом то динар азиёт буд. Боя парид, боя хелаш авастанавид кардем. Чӣ хел аст сарвайронӣ худат медонӣ? Бия савол кием, чӣ хеле ки қати Клаус версус кардагӣ? Ҳар батл ҳамхалӣ мегузара ё ки не? Бояд анам хел бигзара. Бояд ҳамон хез наша сахттар не? Мош даёда сахт боша, ҳеҷ чиза мухлис интихоб мекунам. Барои ки мо кажди навигари монда кӯшиш мекунем ай пешинара бақувваттар тайёр кунем ва ин кӯшишам мо дар батлам кардем, неки баъдан баъде ки чиз мебироя, ҳамун видео мебироя ва мухлис мебина, баъд ум не хичам менависа бо. Боварӣ дорум маъқулшон меша. Дар пеши футболка дар текст нависондагӣ ман барои фаҳмидам уже переводча метавонӣ гуфта перевод? Энергияи маро кишта наметонен. Фаҳмо баъди батл яъне бисёриҳо мегуфтанд ки то есть батли нави КМС баргузор намегардад қати ҷонон. Ва батлтон шидан ва кӯшишам кардам барои нашиданаш. баъди батлтон шидан бигем уже вероятност қати хезе бисидис батл кардан зиёдтар мешава ё ки не? Мешава. Ушам ман кӯшиш мекунам бигзаронам кадом роҳи қатъӣ набоша. Фаҳмо умедворем ки батли хуб баҳри мухлисои реп пешкаш мекунем ба ҳар ту бурдборӣ. Саломат бошӣ. Мо гуфтем боварӣ дорем ки мебарӣ ва зиндаву саломат бошӣ. Ачка забида. Ҳамаст. Ассалому алайкум мухлисои реп, мухлисои батл. Инак ҳамун рӯзе ки дер боз интизор буден, жда доштем ки кай мераса, ҳамун рӯз омад расид. Ина имрӯз батли ҳамин ду нафар ду мужик батл дора, то есть я мужик қати я женик батл дора.
мухлисои нави KMC салом алайкум, мухлисои ҷонон салом алайкум. Асалчо. Ина ҳамон рӯз омад расид ва ҳозир я батли гарму ҷӯшон ба фикри ман тарафи ҳамин ду одам мешава. Ҳама каса бо ҳамроҳии шумо тамошо мекунем, ҳаловат мебарем ва ҳамин ду нафара дастгирӣ мекунем бе ягон гапшапилиш и просто батлай баъди батл ё ҳама рафиқан зинда бошем. Я чӣ гуфтаниём то што ман текстома аз ёд намедонам дар назар бигирем ки мақсаде ки ман телефонда нигоҳ кардам фикр накунем ки ноҳурматияй ман аз таҳти дил ҳаракат кардам вале ки натонистам аз ёд карда ҳамаша так шо хайр сар мекунем ба ту муваффақият батрон барои ҳамин ду батлери имрӯза бародаро як қарсак мезанем ва сар мекуна якум раунди як нави KMC рафтем. ҳама да як бори дигар салом алайкум бародарон, нафаро ки тамошо дорен инами батла, нафаро ки мегӯян дар дарини помишени очки пӯшидага нохай брендчоп вайра дар любой ҷо можно пӯшидан тавхели наку батрам рӯй кардагиай ва инаи тӯҳфаи ночизаи тарафи брендчоп ба хонум ҷонон ва боварӣ дорам ки бениҳоят дамезеба қабул кунӣ нағз мешавад. ана ки тошто нафаро ки ҳар гап чап мегуфтен ҳар хела фикро ҳар хела мнениё доштен нафаро ки моро дастгирӣ мекарден як ҷон ташаккур ва нафаро ки ҳами фикр да чап биден гӯш кунен ҳаловат барен. Девона девонахона дай ақли ма ҷош дай раҳи ма дора давом навик рост болои пош дай ҳама вақт мухлисм мега гапои ма барқ дора так што ҳама 100% корои ма фарқ дора чӣ фарқ дора ки рӯбарунда нараён мода ба қавл тайлоқ мерава айлоқ дая пода гапу чап ҳама ҷода набро навик ай бай гапу чап ҳама ҷода значит ирам хайпай нигоҳ ки пеши паса биқапена таса ки набуди намуди батл байни и раса майли биген навик через ҷон гирифтестай маса западлонест ку баронам хайпа капидай траса даводавай рӯи миллион и мехоҳам мара зана фикр кардай ма бараҳмам намезанам зана гапи хуб гуфтай даи бора ким кардом як гапзан зана зан намурд ба тавар зан ин на модаре на апа на хоҳар ки дилам сӯза да байни и қамужик мо пас намекунем се туза да чиво безеб мезанамш ки як ҳафта дам нагирифта мегам набро ки обруд мереза ма обрӯе ки ай реп ай рехтанияй ма ҳеҷ вақт ай чиз наметарсам ай обрӯе ки дареб ҷамъ кардам барои ҳамин ҷононакам наза гапи катта ма ови рехтагира бо ҷамъ мекунам балата ҳама кор дора имкон агар ки боша илм так што усбекоз яхса мезанам мемонӣ таи туфу хилм бузбалача иҷа дигар разговорай пацани кӯча мана шуриким на эмигрант фарқи ай навик чуча баъди и батли маҷбурай ай теҷеке кӯча метемиш я чупачупси гарени хишру мефуча неки ёзи вақти пучидану фучида неки ёзи вақти пучидану фучидан нест вақти чақчақай и ҳама темада чақай давно пачақай и зори яма чақай неки ма ира намебусам ма безебам ҳо неки инам хелиёш нестам павкусам хита асалча мегирӣ на пас дорӣ на пеш дорӣ на фигура на ҷиҷӣ на ҳичӣ аллакай ҳама медона ки биданда е арӯси вес рептиҷӣ мардум ма ҳайронам шумо да чӣ ба бовар намекарден да 6 ба 1 ишон ки да офиси рептиҷӣ ҳар бега 36 ба 1 мезад ҷонум корай да намешава фаҷ ки дидану чихе накалени шинонду ти қолинда зонуота хирошид махаҷ ти дам дахл дора як мавизи чил қаландари сиван ти на да разбор сахтӣ на да батл на да болои диван шармандаи ютуби тоҷик ти да мефора копчик нафси калони тира натонӣ сер карда 100 ёбчик шармандаи ютуби тоҷик ти да мефора копчик нафси калони тира сер карда натонист 100 ёбчик мара чап гирен майли не ки аввал биген ки ҷои ҳами духтарай я хеле баромад мекуна ки меги да духтарай хаттияи шухтарай я дига ҳамҷинсоша не ки хидиш не ҷурош медронанд сари зонуи ҷинсоша
Медроен ютуб инста ки биёвен обурутон мефорад духтарако бирем биковен шу ин сфера шуморо шарманда мекунаву ба обуру не дидагӣ шуморо просто як ҳавас мекунаву орзу не ин мегам ма дар размер ҳатми аида боша ягонта ҷон сай мардуми мо ира мумкин интихоб кунад фақат ягон алфонс не ки ин ай паренда бисёртар аз худ мекунад дар татуву наколка либос дар як шифонер 50 попши дар як полка 1000 намуд косметика 300 намуд заколка ҳамин қахита хишру мекунӣ дидӣ ягон толка хайна коменти хубит калагав сай чуҷаи фил ҷонон илав напуш майка любой роли ки ты дар дислайк бисёр ай чем лайка арусчаи тен чидан мехоҳӣ камкам бидав камкам борики миёна дивайни ки тирама дар мултики шрек дидам шоҳзода фиёна ҳамин хае ки ӯ ба шрек вафо дора ҳамура майти да созай ки пеши қафо дора мухлиси батл мухлиси реп ира набинем просто так дихта дар репи тоҷи камай ин намуд батлери пихта и бина зурш нарасидестай и рақс мекуна голи инай коментои шумо метарсан най уболи и гӯшти калбасаву сосиска хурда калон шидаги ҳастин фиягӣ ира мегири зимистон гармид мета тобистон соягӣ не ки ай дигар тараф ира фикраш фақат хиёнатай я бедай кор барвақт ҷавоб мегирӣ меои мардаки ҳамсоя дар хонатай айда си ҳама кор меоя и дар нарди любой марда ба дуруғ марз додагиай и мори ёлдори бедум шайтона дарс додагиай ай ки ҷо дигаи бечора мемуна без азор ки ба ҳами вазнш и ай мактаб мегирехт ба сари забор шерако шерӣ кунен сирхака сери кунен лайкора кабуд кунен ҳарифои ма бибинен бисӯзен дар бигирен дуд кунен ҳами ҷонона дига ҳақорат накунен и худаш ҳақоратай и на реперай на блогер и да ютуб отдельный вазоратай ира монен чӣ коре мекуна кадам бигира лавош ранги лавои даҳани и айнам хеле арӯста ҳаму душ хубай ови ҷӯш кафи даст хафи шампун раунд ин ҳаме буд якум раунди нави KFC хеле ҳаловат бурдем ба фикрам ман ҳамаро медонам уже кайф кардем нимудай хандар ғалтидестен и уже маълумай ҳама барои ки ҷабачако дидем якум раунди нави KFC ба охира зиёд давомша мега ки ёли нав саршавишай мегзарем ба якум раунди ҷонон як қарсак бародаро аввалан ассалому алайкум ба ҳар як одаме ки дидестен маву ира хуш омадем меҳмоно раҳмат ки гапмона назадем дар замин мехоҳам ай ҳама бахшиш пурсам ки мебинен имрӯз ин қадар шармандагира бовар кунен дига илоҷ набуд зорам кард ин касалӣ инак имрӯз 19 число рӯзи фаромӯшнашаванда рости гапи гапа гуфтам хидма гирифтак ханда чанд нафари моя дидест бояд бидонанд як чиз чаро навик MC имрӯз даҳанаш мисли калуш шидагист имрӯз рӯзи хушбахтист дар таърихи нами ҳиз май рӯз чил каландару ти рӯз ба ҷои мавиз орзуи калонтаринта май рӯз кардам иҷро 2 сол зади ки намирӯз рӯ ба рӯ беста ҷонон рӯи асосита имрӯз нишон метима да ҳама в первую очередь я батл MC а потом уже дама ту хости хайп шава подписчик бисёр шава дар каналат чанд хай ки просмотр мегирӣ ҷо бикушон да и чанд сол шид менола чор тараф дод мезана ишқ ира медонен ки кидат кадагиай маю мамуасали кайфиш медонен чи да бисёр менола фақат дар сари ғамай охи любой духта кидатш кадагиай дар асл тира кидат каданам ғамай навик зурай навик шери нарай медонен чи асал айтада даже савик мужиктарай имрӯз ғам азобат мета хоб рафта наметонӣ ту имшаб чизе ки ту дорӣ марам дорам наки коғазиша рифма дар номи наврӯз гӯз бӯз хурӯз фӯз дуруст ба фикр май рӯи ту пайдо шидак ҳами вирус 1 метр дуртар бест дистансия букабгопник ҳама даруш маска пуша наврӯз мепуша намордник мошин гирифтанӣ бира охи кор ки бесавод айреп фақат реперои нормални мегиранд аход кстати аҳамият додум дар вақти гап занед ударение мемонӣ дар ҳарфи а арӯсат ки дад кард охи кам зувонак бза яъне дурӯғгӯ наша бародар дар ҳаёт тоҷикира ёд бигӣ яъне дурӯғгӯ наша охи э буратсина тоҷикира ёд бигӣ мегум малачина аҳи ту ба ҳами ҳолу ҳозир омадӣ ба ту тайёрша кардуиҷи ҳозир мекунамат қатл ма духтарам маълума ине ки то шо ту бачаи
мадорум шубҳа. Агар саҳари тира дидаги одам да ҳеҷ вақт намеша суб бахайр. Ту як борак либоси соз пӯш. Сум надорӣ? Рафтем ман мехарам. Дар кор боша ман аяхилота мужиктарам. Геолокатсията вайрон мекунем ки дигар соф сини то нахри сини майдони батл. Дар любой ҷо аввал ман меистам. Батл. Май пеш. Ты ай қафо. Ба дига ману рафтӣ. Хурсанд шидӣ? И кор фақат дар фантазиятай. Душ, собун, ванна. Ай чанд клан пешут кадан. И ҳамаш айби даҳанат. Дар ягон клан то охира намемонӣ ай рӯи балабол буданат. Тира кидат кад ёки ту кидат кади ралика. Бачо, дадеш фаҳмиданӣ будан ки ай ба дадеш навикай. Ты мастер слови ё мастери забон? Рафтем бинем да амал. И именно ҷавоби мара қабул кард, фикр кард, зуруш мерасадама. Навик чанд бор шикасту рехту бо хест. Именно ҷавоби мара қабул кард, потому что айма фоида дидест. Бес ту гуфти бо чанд темаи хайпи дига дорӣ? баъди тема як хайп кам метонӣ. Агар бугӯй ки айҷонон ҳомила дорӣ. Ку бугӯ дисквалификатсия? метонӣ бесавод? Ту о қазазор дорӣ дар реп ирӯз набояд кунӣ даво. Я параи руд кати хобиди ё дар руд шиштан руд қадрозай. ирӯз ман даиҷа мардам ба қаптада овардам роза. Биги дастон ларзестай. Биги. Май дасти у қачиза гирифтам. Хорошо, там беги. Майли, любой чи бугу мегирам. Оли ту фақат гӯш кун. Агар ягон қатори текстам сист боша, бидуна ки ҳамаҷаша навик навист. Чӣ қа кунковӣ мекунӣ? Камтарак дам ист? мухлисот гар надонанд бардбудагӣ одамо медонанд ки ту дар аслиш. ин фақат дар видеоҳош зурай, дар зиндагӣ нест аида пастиш. як беномусай, намедона қадри фанатша. Камтараки дига одам ҷамъ кунам мефурӯша ҳами каналша. Ман медонӣ чида ҳайронам? Ту ай киҷои қа мегирӣ ғама барои рекорд. Агар бигӯям як умр гирия ки мошинат мехарем, боварӣ дорум гирияра бас намекунӣ ту ҳот. Не ки уққа идея дорӣ калат пири хайпу навигарӣ, не ки дар асл ҳама фаҳмидаст ки ҷонон навикарид. ҳам қарӯз тайёрӣ дидӣ ки мара бибрида ба ту. Дар ховот надиромада бошам бо баъди и қадар гапу чап ошиқӣ бихонӣ ба мара. Аз таҳти дил илтимос мекунам ки ҷон, агар ман ирӯз бибирам тура репа бас ки ютуба дуртарак бимон. Ту ба калон намегирӣ систита нисбат ба дигаро. Не ки муҳориба намекунанд шерои наро бо духтаро. имрӯз ту нақшаи духтардаӣ ё ман шери нарам. бача деворай пушташ, як қадам пеш бигарда, ту рафтестай барбабарам. ҷонон мехрая барбарша. Абиёмам талаб мекунам мирғи серьёзно хӯрдана. Не ки туға сағал дора ки анаиш реально ғамай. мебинӣ ки ҷонон айбату тигарени ба маззаи гуфта меброя имрӯз. Абеда медонӣ чия имрӯз? Абеда обрӯву дили гурдаи Наврӯз. Раунд. хай бародаро тамошо кардем, ин буд якум раунди ҷонон ва хеле хай гапҳои зурам буд, қызиқам буд, безебам буд, хай омадид ништияк. ва мегзарем ба ҷои бамазагиш, гуфти нави КМС, ҷои хеле биқагиш омадак. Як қарсак деюм раунди нави КМС. И то, что гуфт ки ҷурота фурӯхти чӣ карди, гуфт ай клано сират кардан гуфт. Ама қа мегум ки ай ҷои рафтам, чи АНП, чи айтим, чи арест, ман хидмро омадам. А правда пацана ки это фактое ки ман дар бораи ту фикр мекардам. Хоб, ту фикр мекарди. Ана ки гӯш ки ман чӣ фикр мекардам. Фаҳмам сари ҳар як калимаи ту. гӯш ки давай рафтем, перебивар наки раунди май. То қахри эгоисти нест, хуни пусти мада, бадира айма дидене надиденеш дӯсти мада. Ма кандам май любой сортеш ки натонист дӯстӣ карда, ку гап закадомид раҳмети да ҳаёти зиндагӣ дӯсти бада. Май рали кандам не ки ай рамазон не, май дунё мепирсам бахшиш не ки айшон не. Мефоратон ҳамӣ, на мефоратон ма ҳамӣ хелам. ай ма хафа бише не ки ма розиам ай фелам. ҳар кас бояд худаш ба худша дӯст интихоб кунад, ягон каса маҷбур накунед қати фалони ҷураша. ҷураша қати шахсе ки медона қадри ҷураша. намефора қимзанӣ шағолӣ чоплӯсӣ мара. он номус дошта бошанд ки бидонанд чӣ бидани нанги номуси мара. қабдударҷон раҳмат барои текси навистагид.
وایو ناموس داشته باشن که بدونن چی بدن ننگ ناموسی مرا بدون که باطلی نوای ساپرنیک جونونی لوای مخلصی ما تو راحت که دشمنای ما در دوای سین سلطای تارمادای که گپا کالون مزنم هم نفس قبول که لایکا با جونون مزنم مکنم تیلو و الماس ورانای جیگاری کوهی دا چیوت یکی میگی دیگه نمیگذارم موه نکی در شهرهای این ماشین قطورکای نورکای نوارداشتم پومای گاز وقت زدم سکورسا دیده روز قدیما خایب نکردی سلطه جکده نکشتم یگون کسا نکردم بمور نموندم کرانتین دا بشینه زی قزور زیاده 2 میلیون غریبی بکور رپی توجیکی ایما سوخت بایا لباسی دیگه بیو بزنم برم او جمعه را انتظار با 6 کسی دیگه میگن ناوی اتکاز میکنه نمیرود تا اخیره میگن ناوی رنگی شونه خید که گبزنی را ما مردکی را فقط دادرنی بروک نمیدونم ما میکشم سر میتم ما فوک نمیمونم فهمیدی اپای نمیکیش صبر که دیدنی باشی میبینیش ناوی ترا اینکدم میبینه دادرنی بینیش چو کدی سر رنگی цыгано کدای چو کدی جوگی ترا любой کسی یک از میگیره استاگوس میمونه رنگی سامبوسای کدوگی ایرا فقط جیب میفوره بارش میکنیم جیپودا ایدا فقط اسب میفوره بارش میکنیم جیپودا ایرا پرپچون میکنیم پدرکش میکنیم غریبودا ای خیال کرده که شیرینی حیات فقط اصل قنده ای شیرینی زندگی نیست شیرینی زندگی اویلادور شیدنه ای دا شیرین ترش خنده فرزنده تو باشی تقسیمش کرده گشته با قشقچه شرط نیست قطید همه کورا دا یکم سترچ یکنه هر یک قشقچه شرط نیست دا بشینی دا هر یک ماشینه که دا پشت من میکنه فکر نکه یگون روز یگون تشتره زن میکنه فند میکنه یا وطره یا تو ویورا میگن ناویک جانون عروستای نه حیات ای روزا نیورا قطعی یا شقی کردن تماما باید بیای این رکوردی لوبوی اصلی کیفی را زدگی ای اصل چه استادی شاولینگ ای ایسی جینگای دوی ما دارینگای میوای دوست داشتش بانانای سبزواتی دوست داشتش سبزی و بودرینگای ایرا کدام میگیره تویش به قلینگای راست خود دپاش بوتیلکا ویسکی ای برای کیفش تو اخیره داو میکنه ای کاری امروزه را با فرد و نمیمونه ای کاری امروزه را این همیشه میکنه ای یگان چی اتکاز نمیکنه ای بهت کودکی پسای ای رپای ما را گوش نمیکنه ای مخلصی ما نیست ای مخلصای کار بارش توخلی در جمعه کم این عمودی مرکز از اورای اینا با دختان محکمه شوه نه با سورکه ای هر سهر که خچه دارونده است ای هر سهر که مرا نمونده است ای هر سهر که مرا میگه بیست نکی ای تیما عقلی مدن نیست وقت سکورسا زدی گازا بجیق نه سوزان مفتد اهمیت نته با کسی مرغ گفتد میدونه که ندارین شما قوت جنگی مرا شما ناموس دویا شما مشکنین مرا نکی شما مشکنین مرا نمشکنین ننگی مرا ما ای سال دیگه یگان کار ندارم غیر بریدن ما ای سال قسیما گرفتم ای رپتون رنگی زیدن این همی باتل به سودیا گذشت نکی ای پاگا پیدا میشوه سطح درویه در کانالشون میشینن گنت کرده ای تانی سودیا ایسوگرد راوند با تو بخست این همه بود برادرها دیم راوندی تعریفی بقیه نوی گیمسی و خیلی گپای زور هم بود خندیدیم کیف کردیم میگذاریم بعد دیم راوندی امسی جانون یک قرصک برای جانون خدا نکنه امسی شبونه комментота хондам 90% тарафдори ту биги даф ки ҷонона ту мебриш акай наврӯз неки як чира фаромӯш нака обруд ин намиҷа ҳозир мешава як тин ай пага синат нишон дода меган ай нашида да карантин да чиво бечора гишнае ҳа ҳол надори асавча ма бухи қирик вес биги бо намри даиҷа ма туда авқот овардам ай мада зуртар нестай дӯст ой мебахшӣ фаромӯш кам ки мирғ намехӯра хурӯз
худо ма куҷо омадам қатӣ кишидестам сар ба сар яхеша шапидам бо ту дума гирифтӣ хела уравень пасттар ман метонистам наёмиҷа не ки хостам нишон бутам ҷои тура ки пага қиртат кунам мухлисот ки ҷонон хойдак тура агар ман яке рӯзӣ намешидам ту чира мекардӣ баҳона ман мегуфтам намекунам қатит батл қатит савик бихона ту чӣ мегуфтӣ дар ҳолат ки қатит салом мекард даст ба даст ой опять фаромӯш кардам ки омӯхтаи задни дето фантамас да чиво фикронат систай паняткот кӯдакӣ ки раундои тира ма дар комментҳо мехонам на ки қақатагӣ мара мумкин ягон гапат нараса ози сахт чунки ту ба мара духта тофтасти э бадбахт агар ман медонистам ки ту занаки ягон дисча мехондум дар борат ба медидӣ ки эмигранта неву таги тира мекардам дар тағора ман зангир нестам хитай дар ютуби тоҷик ту дидӣ ки хайп кара натонистӣ трек брор номон шукунай навик ана ба хайпа бигие ана ба машҳурие ана ба мошин мехарие ахир тира неву ту ҳай мекунӣ ки ҷон дар орзуот мерасӣ ман мехоҳам бахшиш пурсам ай чанд қа одамо ки намирӯз қатид рӯбарӯем аниқ бояд китоб бинависем баъди батл номаш қилро бинем чиш гӯем аниқай ки нами кор ман намебахшав чамки ман ай хади боло хеста дар лавлавакҳо қатид дорум чақчақ мақсад ту орзуи мошина каомал бошӣ биё як картак шо ясме мепартоем мераси дар орзуд иқа обрӯш ки намиҷа ношид биёем ба ячним чи бирасанами кабуд сия сия жда дори каки ложкати хайп мия сия ҷои ралика навик намегирад тақдир да там бите ҷон ба хели тая тараф мон буфам сия тренди зурай тикток давон мебинӣ гапора ада гӯшат сияҳбод ту чӣ кор мекунӣ ози даиҷа тира охи ман не ту хил паскай кобрута майли хай ина бигем ту мардаки о марда чиш ҳалолай лавзиш ё ай тай сортои браки ҳами ту мардаки да як гапат исто гуфти репа бас мекунам тамом бачо реп нахоне репхонӣ бидай ҳаром не ки ирӯз дар пеши маи қати духтар ку бугӯ ки надора лавз ҳо на самом деле қоил кардӣ ки бидай нокас хайна маҷбур шидам дар ҳаёт видеота кардам тамошо апаи наврӯзмоҳ гуфти гапо худат ранги бизаки ҷингилапо аввал мешини сари як дастархон мехӯри нону намаку шоколаду мевагӣ ҳозбе баъд 40 дирам камтарат битан мекунӣ бизиву бевагӣ шарт нестай сири ҳамара да ҳама гап занӣ камтарак ҳамун тормозота биҷеқ камтарак ҳамун тормозота биҷеқ обрӯи мардакӣ мегирӣ хута шери нар гуфти репортал бе ман нол шид не ки дар асос реп ба тира нол шид основатели репортал доди худое ки ба обрӯву бисёр чириз карда ба тира ҷои гарм ташкил кард не ки ту ки ҷон как сигда беваҷанга кутфорида гирди одамои бақувват кукарекат када мегардӣ биё шогирд боша да як моҳ мебурорум аз занакита тарбият мекунам чун мардаки ту партои катагита лақидану ҷангдохтан ба мара зебандай марда я лавзаш ҳалолай не ки туда бефойдай то дина рӯза қард мекард вақте кланта паст мезадам намирӯз плани худат ки просмотрот ралика бзана проблемаи оддӣ да ту ғам битова да мардум метова мушкилӣ мард кор куна набина хова тура мебарам ба я ташкилӣ мард як гапа бига да гапаш беста тура ди хайпа гап мезанӣ мард духтара бигира тура ма гирифтим базанӣ фаҳмидесие бача фарқияти туву марда ту да дастам бозича шарт нестай ҷонон бира батла зиёдтия ята факт ки барое ки ма тура ирӯз иқа пас бизанам ту ма да мети сум хит кардаси кипа путикномусу ту задай раҳгум чашмот танг пеши навор вале гап дар ҳаво ба тақдир буте тан айпо мезанад имавод иток нак даво дар номардии ту худша мужик ҳис кард любой балабол боша ман месси хит ки чанда шида гол ай ишқ гуфтана шидай ранги стенаи монмартр
Май ты пешим боварка, ты феврале хныки ма марта. По сути ма мардым, гапом дуран джавобша. Рэп харом ай гуфти, окей. Брай, пай савобша. Да назарат хела хайп кадай треки асали кайфита. Касои рафиреп кади айдымет медаван. Ака чо кайфита? Ору номус трабина прабешка мегреза. Ты намехези даже бади дона бнависи реза. Раунд. Асалчо раунд. ҳамин буд бачаҳако дуюм раунди ҷонон хела раунди зури бақувват ҳам буд хела аловат бурдем ва мегзарем ба сеюм раунд яъне сеюм раунди нави геймси як қарсаки бақувват шава бачаҳако и сеюм раундай ай ҳарди тараф ки ба фикр миддата оли мумкин ба иш набурая безе баҷда дорем мумкин гарани бачава ҳамҷаша хишру гӯш кунед тамошо кунед охирон раундҳои бачаҳако мега ки навик бевай, навик мардак нест, навик балаболай, навик короче номардай, навик короче кентисави кач хели чизе мега хитка гапора. Ина анами одамера ки меги номардай, зан дора, да фарзанд дора. Так что мо результат мона да ҳаёт задагиём. Раунди мо интихоб кил. Ты лаҳо таваҷех. Короче, мега ки ай чанд ҷо биромад ту дастуда ҳам қадма гум ки ман ягон ҷура мана фурӯхтам. Чи ба ки баъзеш як капек арзиш надоштанд. Ман ора партофтам. Хуш омаден ҳама каса нури дида тоҷи кала ба батли гизала тамошо дорен як гала раҳмат ай номи ма ба ҳар як калону майда расид вақти шинонемит ягон крайда сари найда биши гӯшка байда мухлисо дих мекна баи гапо ки душмана рих мекна ты хости бибари бариш нома ёфтам раи ҳалша хит шамонем беста да ҷош ба ҷош овардем ҳайкалша биёрен ҳайкала ҳайкал ша биёрен ҳайкал набро видео да ай бай уже хит кардан чи ай бигираш хай ты ҳамин раҳ дар рафти ҳайф карди номи занира бигириш дар корат меш видеои рӯбарумон буд якум бор ин чизе гуфт ки ман гуфтам ман гаре низиқ шидам мегуфт тамом ин шав мерава бояд треки ғамзадагӣ дига эҷод мешава натури ман ҳамун шав идеяра гирифтам рафтам алами дил қисми 4 навистам дабораи ту буд гӯш ки чӣ навистам тарафтам бигияй хидат марамонда толтерула ташнаи кайф беномус и приёму и усула истифода бурда пула бикам биги биҷав қилай фаҳмидӣ ай паша чихе филм месозанд ай ки ҷо гапа мегиранд гапа дар дил медозанд ошиқо созанд ба хичонаки гапи чап месозанд қатишон батл набро ки калата дар чалат медозанд ҳамсоли ма солит хугая чӣ ба иқа бисёр меҷакӣ пешакӣ мешакӣ аввал андешакини бад гуфтор ки ранги навик бизанӣ гапои овдору туфдор бой додан да ҳама вақт тайёр бош ҳушёру айёр бош шуху беқарор бош ки дар фикри ғалабаи даст додан хичона бисёри пацанои ёш бисёри духтарако ҳайф шидан ай пишти чиндани қош ғавсии лавош ма ҳозир нишонат метам чихе нафсам мешнонӣ дар ҷош вақте духтар ягон чиза дар организмаш ҳис кина бояд қис кина бишина хонада шарт нест ягон пацан айрӯи беақлӣ ӯ бишина зонада Западло. Шарт нест қади кӯча бидава баъде кор ай кор мегзарад чӣ гап мешава туҳмату подстава ҳамфикрои ту ғайри ҳаёти худшон сӯзондан ҳаёти як галара пацана наручник зади худаш нади тую фатара заксу чалара хай ту қади уво мирғ нести ман медонам не ки фикр наки ҳар рӯз идай эҳтиёт ки хита биқаб теҷекедам пири спидай зидаи ба фикрои ма ки ҳама чира и дидай қоши лава ясы кадай бо фикри оператсияи бинидай ҳайф ки бехабар ай дунё медавен ай паси мода
حیف میشن علیش نکنن ای مردم حسنی خدا دادا فربت کردم بشی کلیانبار دا جای سوزی دنیا فقط بالای جای نمازای فکر نکه گل وارد دلکش میشه با بوی عطر فربت میکنن تا بسیارتر مزه با سطر تاگی بارونی تانه دیگرای امروز به چتر مردکی زنگیر دیگه یوتیوب نمیکه و کادر دگونه بازی را بس که توقع بگرد یک جویانه دگونه خوب دو چتای دختری همسویانه یک برک سطر ببند کرتاوی زور پوش ای اگر ای کار کنه جنگ میشود دروش به مکیاژ به پودر و پاماد بوتکس توش یک هلا رپری دیگه در بورش رپ میخونه رنگ امسی 2 کیلو گوشت با همون نفرایی که میگفتن ناویگ نبرو که جونون گرنید میکنن جونون گرنی گبدون ای ناویگ کتیت میکنن ناویگ کم پدرکن است با گب ناویگ بوبیت میشوه ایرم گبدون مرم گبدون значит ای باتل خیت میشوه ای باتل نکنت تا گذشت نو بسته اوی که ما چندین جای تغییرات رو وردیم چی در تکستمون چی در جای برگزاری باتل نکی دانی اگلش باستیم در آخر 4 مصرع ایتره که اکای بختیار بخشتو 4 مصرع میخونیم بعد جمع بست میکنیم تو برای من جانی نه اصل دا برای ما دیگه نمه نویسن غزل رپتیجی موندک به اثر کارو چینم خیلی گفتم باید پگه یک سطح دیگه درویه پیدا میشه و گنت کردم میشینه در کانالشون ایتانی سودیا این همی پابده 100% نخواهیشی مقاطی و البته همه دونم یک الان مخلصی من طرفدار همه چیز ده پدرکه جانون ده اکنه هم گلچه واردگی تو نمیشه جورا گل زنده شبگی بریدی او شوا گاب نیست نکی سیم راوند تا حتما بخون من گوش کنم راوند برای که تو مرا گیزالام میکنی با ما چند ترک عشقی دیگه هم نیستم اولی طورش چیه راوندی ما رفته است و همی بود سیم راوندی نوی کمسی برادرای عزیز گاب نیستای انایرا مردکی میگن حرمتی دختر دونستان میگن انایرا موجیکی میگن نگاه نکرده یگون چیره خودش پدرکه کدر همی بطل در جنون گفت که همین بطل ایته برای که بسیاری حال سودید میکنن برای همی که رحمت یک خرسک برای همین کاری نوی گیمسی میگذاریم با سیم راوند آخرین راوندی جنون و با همین بطل با آخر میرسونیم سیم راوند ممکن گیزاله بد بگذاره همتون تماشا کنین رفتیم تو بخندی بزب میشای سریوز نباشی урод یعنی تو دیگه وریانت نداری ای سیتواتسیا ببروی نوی که ایقا تعریف کردن که رید تعریف داتی حریف یوف نمیشه سبب ریدی در تاریخ رب کاریرت پورای دروغ و فریب چی خطره توقعت میکنه های فریب مون پیش برانشا کسای دوران تواند مهارت شما توقع کمپوت شکلات من همینجا اومدم که نام تا باروت میشناسم اگر نام تا بسایت میشناختم ممکن نمی اومدم من مندراز دمیغاتیدم که نوی کمسی داره قنات نکی ایساری قورت کنند او سویای گوشای چپانات رسامی ما خدای اگر نمیخواستم بگم که داوچیرات مرد احساس بود شید که تدا просрочно غلطید سختت رسید نه اما میدونم تیا بیناموسی تو کمبغل نه تو ارزونی مردم نکت قو ازنک مردک تا بگو اما برای پو ای عراقی موهی با امیدی پابدا نشه بعدی بطل ایته هیچی نمیمونه که 6 تا نیگر ترکشم قطی توالت نمیرم گفته 6 دقیقه تو همو چیم باید داده بودی ای سگی لقی تو را من حیوان بگم حیوان با زبان آمده اظهاری خفگی منم ایجا من مهنت کم навик ноля вот именно ما رپرم نباشم نه که میدونم که ریف مویت اتستویان ایره 200 گرم хайпу каме сумбите холмек настоя ты китайский дешевый айфон о казорам кади барои батл хайвон хайфот ты ганда был ҳавас буда бера ҳай репери ва блогери ҳар як офису кона мазаша чашида ахир пеши ма омади баъди батл як трек мехонам наврӯзмоҳи хиёнаткор баъди қашапи думад бо 6 каси дига форид беномуси ғор медонӣ чӣ ба гирди ма дақиқа хети калонай мардум фикр мекунам то қайм блогер духтари тоҷик намедонанд ки нави кемси дигон май о рӯз ба такси бурдам қай рӯз дори даво тира наврӯзмоҳ биган мара шер киҷо фикр да ҳаво якум батли марду зан дар тоҷикистонай
намиҷа ҳама медона ки мард иҷа ҷононай бечорак ҷабр дида да ҳамиҷам ғамзада хта мард наги ки шерои тоҷик ай намиҷам сурд мекунад да пушти сар зада ичхет да номус нодаркорай ки ҷои 6 марди ба обрӯ тимаи скандала карди интихоб даже ҳамиҷа духтара боло донисти қил ранги ки датрекот тида хайб форида боша офарин ғалти ди тида одамаш омӯхта нести ҳариф духтаҳо бигаву наҷиқатағамаш эқил чашмота ҳуйка ё мебини ти ба гӯшот зиндагита ба шукни арӯс мебари ягон чи нест дига датрекот изо намекаши ту вориноша мо мегем кусочник ғайри кидату гирия вапше ҳаста ягон чи дар зиндагит вақте раундо мададугонаам хондум гуфтам баъди батл мекиша хидша ман хаб кардам ки ирӯз бугум и фурӯхтагияи шарму номусша ҳамқа ғамзадае ки да чиво одами дирандор ки одамо усубестан даже ютуба зади бироварди гнагор э одами ғамзада ту уже шиди пушаймон 6 ба 1 вызов доди типа туи сарвайрон э калуши 61 даҳанут постоянно ҳуй эҳтиёт ки да 6 ба 1 надозанут 6 бор туй гапу чап дора давом накни бо пагадаво як соҳаи нава дидим ай ту хела минатдор иқа гап иқа пастӣ ҳайфи тарбияи учат ба захмат калонат кард ирӯз бачаи куча мехостум отказ кунам фикр накӯ ки ай тарс ба худша обрӯ дорад да дирнаш ҳар як шахс дилам да ту хела сӯхт ки ба орзуи хестан фикр мекунӣ карди дух батл барои кати духта ман ба ҳами духтарим кор мекардам ҳама вақт да ёдам ҳаст ай кӯдакӣ меқапидам хидма сахт замона ки пеш рава ёфтам ба хидма соҳа ки пулкор карда шава набромада ай хона тонистам бепаззанӣ беҳаромиву катагӣ ба сиёсати хидмамонум ба духтариму ёшигӣ иқа гапе ки ту гуфтӣ 90% нотуғрӣ гапҳои душманома зада истодай ба катагӣ одамои гирди ман медонам феълу рафторма образам скандалнеям ба гапу чап мебарам корма тарозу да биброем зиёдтар ай вазни ма тарозуи мардакидам зиёдтар шидакайма инами рӯз маълум кардӣ ба тамоми мухлисот ки рӯ ба рӯи ма занакай мардаки ай либосош мехоҳам ай 2 нафар пурсим бахшиш аз таҳти дил ай очаи маву ту ки сохтем ай пашаму фил барои машҳуриву пул задем и гапҳои ноҷо мебахшен очаи наврӯз простите меня очаҷон раунд ин ҳами буд се раунди ҳарди батлеро хай тоиз аят блогер буд хай батлам биромад дух кард ҳамишдам хай зур молодец хай шумо фаҳмидем ба фикр ман охири сеюм раундои ҳарди нафар ки ё да ҳаёт дӯстанд гил дод ҳамин батла падарка карда саперникаш и охира очиҳои ҳардашон бахшиш пурсиди уже маълум мешавад ки ё ягон хел душмани зани просто як шоу буд шумо бародаро ҳамин қабул кунед ки фақат дастгирии шумо ҳамин лайки ягон гапи шӯхиву хандаву ҳам хеле хоҳиш мекунем дига ягон гапи зиёдатӣ назанем барое ки ё дӯстан шумо дига хел фикр накунед зиндаву саломат бошед навек чи гуфтание дорад ахирдамехоҳам бугум 6 ба 1 ҳатман интизор шен ва чихеле ки намқа проблема бошид итому батлмона гузарондем ҷонон ту дар респект ту дар раҳмат ки навикчара хезонди як қарсак бачако ягон гуфтанӣ дорӣ ҷонон ба охир на фақат ба навик ба ҳама одамое ки моро дидестан чанд просмотри шавад чанд медапуштим ту хел тоқа нигоҳ дорӣ дигародам ҳамин гапора бугӯ ҳаракат ки дар ҳамин дунё дӯстӣ боша тамом зинда бошем бародаро